işlere dolandım sanki hiç dert yokmuş gibi. Battık madem en dibine, fark etmez mevzu bende. Elimde silah, belimde rozet, tam daldım mevzu içine. Ama artık daraldım be. Neredesin birader tepeme çökmeden? Çok acayip tipler, ipler inceldi iyice. Neredesin birader tepeme çökmeden? Çok acayip tipler, ipler inceldi iyice. Neredesin birader? Fena işlere dolandım sanki hiç dert yokmuş gibi. Battık madem en dibine, fark etmez mevzu bende. Elimde silah, belimde rozet, tam daldım mevzu içine. Ama artık daraldım be. Neredesin birader tepeme çökmeden? Çok acayip tipler, ipler inceldi iyice. Neredesin birader tepeme çökmeden? Çok acayip tipler, ipler inceldi iyice. Neredesin birader? Neredesin birader? Ака, ворид мешавем. Чӣ хел, имзо мондан? Имзо пимзо нест, дигар илоҷ надорем. Рафтем, медароем, бачаҳо. Таваккалат ба Худо. Fena işlere dolandım sanki hiç Бас dert аст, yokmuş бародар, gibi. ман дигар наметавонам. Battık madem en Ба Худо, dibine. бас аст, бас аст. Сӯзанро дар куҷо афтондам, а? Куҷо шуда? Tam daldım mevzu içine ama artık daraldım be. Neredesin birader tepeme çökmeden? Бархез! Худо, нобуд шудам. Бархез, охир ҷанг кун! İyice. Neredesin birader tepeme çökmeden? Çok acayip tipler, ipler inceldi iyice. Neredesin birader tepeme çökmeden? Çok acayip tipler, ipler inceldi iyice. Neredesin birader? Нобуд кардам, нокаут. Fena işlere dolandım sanki hiç dert yokmuş gibi. Battık madem en dibine. Полис, аз Fark ҷоятон etmez наҷунбед. mevzu bende. Elimde silah, belimde rozet, tam daldım mevzu içine. Ama artık daraldım be. Neredesin birader tepeme çökmeden? Çok acayip tipler, ipler inceldi iyice. Neredesin birader tepeme çökmeden? Çok acayip tipler, ipler inceldi iyice. Neredesin birader? Fena işlere dolandım sanki hiç dert yokmuş gibi. Battık madem en dibine. Fark etmez mevzu bende. Вай, Elimde либосҳои silah, маро дид. belimde rozet, tam Биё, daldım биё, иваз кунем. mevzu içine. Кали барон. Ту аз ин тараф Artık рав, ман аз ин daraldım тараф. be. Дар тӯбхона Neredesin вомехӯрем. Зуд бош. birader tepeme çökmeden? Çok acayip tipler, ipler inceldi iyice. Neredesin birader? Оҳо, ин худаш чӣ гап? Ҳамаи чизро кушода мондааст. Он санами ҷодугар омада, агар ҳамаи инро бубинад, сӯхтем, маф мешавем. Бо шумо чӣ кор кунам, ҳеҷ намедонам. Аслия, кош ту аз паси ёфтани худам неву аз паси ёфтани қалбам мешудӣ. Аз ин тараф. Бародар, як лаҳза инҷо пинҳон шавам. Рост ба он тараф равед. Раҳмати калон, бародар. Имрӯз беҳтарин касе ки рӯбарӯям баромад ту ҳастӣ. Чӣ шуд? Чаро ин хел нигоҳ мекунӣ? Дар рӯям магар ягон чиз ҳаст? Он қадар мушт зад ки мо ҳам албатта аз дастамон омадаашро кардем. Ту он тарафашро худат фикр кун. Ман гурезам. Майда майда равам. Касе пурсад, надидӣ, намедонам, нашунидӣ. Гап назан, майлаш? Ту чӣ хел одам ҳастӣ? Хайр, майлаш. Раҳмат. Ҳамакҷон, куҷоед шумо? Биёед, охир биёед. Чӣ кор кардасти? Э духтар, э ба худ биё. Э чӣ кор мекунӣ? Ту чин дорӣ, чӣ дорӣ? Ина кори кардагита бия кун. Ман фикр кардам шумо. Чӣ фикр кардӣ? Ба чизи дасту ҳамиқа сахтем задӣ ки одами калон ҳамиқа намезана. Ина бина ку робота шикастӣ. Аку ман ба комиссар Йигита чӣ мегӯм? Гӯё ки ман мисли дузон ба хона даромада бошам, боз шикоят мекунад. Ба ман кани гӯй дар инҷо чӣ кор мекунӣ? Таслим шав, полис! Бало санад. Яъне фарои чӯҷаҳо. Биёед, оҳиста оҳиста хӯред. Нисфи тортро хӯрдӣ, бародар, боз пули таксӣ мепурсед? Якум, бо ин бозича инҷо чӣ кор мекардед? Дуюм, шуморо кӣ ба инҷо равон кард? Гӯш ки духтарак хушрӯҷони ман, ман калиди ин хонаро худам дорум. Кани гуфтум ранги дуздо будром чӣ хеле мешида боша. Моро ҳеҷ кас дуздӣ равон накарда, мо ба худ мо дуромадем, а Ризо? Ба саволи ман ҷавоб надодед, аммо чаро? Дуюм бор намепурсам. Медонед ки агар падарам ояд, чӣ хел ба гап даровардани шуморо медонад, фаҳмидед? Падарам гуфтӣ? Бале, дуруст шунидӣ, калағафз. Ман духтари комиссар Йигит ҳастам. Ҳамин комиссар Йигити мо чӣ хеле номумкин аст. Комиссар Йигит ба ман ҳеҷ чиз нагуфта буд ку. Чизе намегӯяд. Шумо ҳардуятон ҳам ба касе чизе намегӯед. Ин гап дар ҳамин ҷо мемонад. Гап нест. Маро фаҳмидед? Ҳозир падарамро занг занам, омада шуморо гирифта барад. Ё ин ки ҳамаашро ба ман нақл кунед, ҳамаашро. Гӯш ки духтараки хушрӯӣ, корро накун. Ҳозир ман ҳамаша худам нақл мекунам. Мо инҷа қатъи Ризо бозикунӣ дуромадем. Ба номи Худо калиди ҳамин хонаро ман худам дорум. Не ки гумуш кардум, маҷбур шудам ки ба заколка дар букшому дуром бозӣ кунам. Инами Ризо мара ҳалҳала кард, гуфт ки 5-50 ҳунара дар букшо медурем, бозӣ мекунем. Агар не ман ба ҳоли худам намедуромадум. Яъне шумо танҳо барои бозӣ омадед? Шуморо духтур равон карда буд магар? Чӣ хел духтур? Ягон духтур пухтура ман намешиносам. Дар маҳаллаи поён як духтарай, духтурай. Сета дандони тилло доштум, ҳамаша канд фурӯх паданалатӣ. Ба худо ҳама шайтонгариай. Дар реклама нишон медиҳанд, ки дандона мекунем, дард намекунад. Не ки уҷа мерай ку балому лапотка дандонта мекунад. Агар бигӯянд, ки як дандонта мекунем, миллион долларот метем, ба худо ман розӣ намешавам. Тамом. Ин хел бошад, саволҳо тамом, шумо озод ҳастед. Чӣ хел яъне? Аз болои мо ба суд шикоят намекунӣ, духтарак? Ман ин робота баром соз кунам, ки гап мешавад. Як чиз бугум, духтарак, ҳамин дуромадани мо байни худ мо сир мона. Агар шумо сири маро нигоҳ доред, ман ҳам аз шуморо нигоҳ медорам, шуд? Гап нест, духтарак. Хай майлаш. Ризо, дига мара ҳалаҳала накун, ки қаврта мекунам сағира. İpler inceldi iyice, neredesin birader? Amina. Amina. ҳарчи касе надид, вагарна шарманда мешудам. Калид нест. Ё худоё, калид. Эй, мурғ, ту кӣ? Хомӯш бош, мурғ гуфта дод назан, шарманда мешавӣ. Комиссари чӣ сару либоса? Чизе нест соҳиб, чӣ кор кунам? Дар мурғпарварӣ кор мекунам, ба мурғҳо дона медиҳам, бо онҳо машғул мешавам, бепул дона медиҳам. Девонаи ту магар? Дар амалиёт будам, девона? Комиссар, ман як кино тамошо кардам, ранги худат хеле либосҳои мурғиро мепӯша, се-чор духтарака мегирад, даруни кинотеатр амалиёт мераванд. Ба худо ҳам хеле амалиётҳои классикӣ, се-чор духтар дар баруд мада гандама кун. Ба кино рафта, хӯрок хӯрда, ба хона омада, классик аст яъне. Ҳозир якта мезанам, гап эҷод назад. Гӯш кун, ин дарро кушода метавонӣ? Калид дошти ку, кушод. Ҳамон калита гум кардум, ягон бозича кади букшомуш. Иста, бозича? Офарин, ин хона не истгоҳ аст. Кани кушод. Як тараф безмо. Оҳиста. Ин кор уқа вазмин нест, марҳамат, комиссар. Ин хона не масҷид аст. Ҳар касе ки ояд медарояд, боз бо бозича кушода мешавад. Ба ман нигоҳ кун, наханд. Ту маро ин хел надидӣ ва нашунидӣ, фаҳмидӣ? Наханд. Гум шав. Ба худом комиссари мурғшам дидум. Гӯш ку, таға, мегум, дар чамадону тилло дорӣ, қа сахт ачоқш кардаӣ, дар багажи мошин мемондемуш охи. Э додар, ба кори падарат дахолат накун. Ҳамин хитон ай куҷое? Э додар, ба кори падарат дахолат накун. Агар хоҳӣ, номи модарамро низ гӯям. Ту маро ба гап гирифта даво дорӣ ки пулҳоямро аз ҷамадонам уф гирифта ғорат кунӣ, а? Э вой, туҳмат накама ки? Бас, ман дар ин шаҳр касеро бовар намекунам, ҳатто падарамро. Ту маро ин хел қишлоқӣ дидӣ, фикр кардӣ фиреб дода мешавад, а? Тоба, астағфирулло, тоба. Чаро маро мисли тарбуз тоб дода истодаӣ? Ба роҳат рост равӣ намешавад. Таға рост рафтаистам ку? Чаро чарх зада истодем пас? Ягон роҳи рост нест? Э тағо, раҳо ҳамин хеланд, гардиш доранд. Хонаи касе меҳмонӣ меравад, худо сабри ҷамил насибиш кунад. Чӣ хел меҳмонӣ? Ман аз қадим инҷо ҳастам. Ман хона дорам дар Истанбул. Ба он ҷо рафта истодам. Таксиметр чаро ин қадар фир-фир тоб хӯрда истодааст? Маро фиреб додани чӣ? Албатта тоб мехӯрад, ин ба об намерава ку охи. Не, не, нашуд ин кор. Маро ана он ҷо, дар ягон ҷой ман кун кани. Ё худоё, ба ман сабр деҳ. Як лаҳза ҳозир ман мекунам. Инро гир. Ин чие? Пул? Э тағо, ин кам асту хайр майлаш, ҳеҷ гап не. Э додар, шукр ки аз бобии набӣ пул гирифтӣ. Пул, пул. Ҳуй хӯре, ҳуй хӯр. Зиғ нашав, ишқам, зиғ нашав, ту санам дорӣ, парво накун. Йигит, ишқам, ман аз ту бисёр мазарат мехоҳам. Ту мисли тифли бегуноҳ будаӣ, туро ранҷода намехостам. Ман рӯҳи туро болида кунам гуфтам, мисли рӯҳи ҳайвон. Рӯҳи ҳайвон гуфтам? Ҳайвонаш чист? Ҳайвон чӣ дахл дорад? Йигит, ишқам, ман туро мисли модар кӯдакашро ба оғӯш гирифтан мехоҳад, бовар кун, маро ҳамаи дарду ғаматро дур мекунам. Бисёр хуб, супер, олист. Ку бубинем, худ дардро нишон деҳ, санам. Рафтем. Субҳ бахайр. Субҳ бахайр. Аа, инҳо дар куҷо бошанд? Ҷаноби навбатдор, комиссар яке дар куҷо бошад? Ё худоё, падарам 2 рӯз ба хориҷа рафт, инҳоро бубин, писа намекунам. Ҷаноби навбатдор, як чиз пурсам, комиссар ягидро надидед? Не. Дар куҷост? Дар куҷо бошад ин? Асле, асле, асле. Ягит имрӯз омада буд? Не, надидам. Шумо дирӯз ба амалиёт нарафта будед, магар? Медонистам, медонистам. Чанд вақт буд ки рафторҳои шубҳанок дошт, хунукназарӣ мекард, ҳатто дастамро намегирифт. Аниқ бо дигараш аст. Аниқ, ман бовар дорам. Аҳ, йигит, иншоалло таги автобус мемонӣ. Санам, ин хел чиз аст ё не намедонам, вале фикр намекунам. Занг задем, вале ҷавоб надод. Мутаассифона макони комиссарамонро мо ҳам намедонем. Дирӯз вақте ки рафт, ҳолаш чӣ хеле буд? Яъне либосҳои зебо дошт, бӯи духӣ мекард ё ки не, ё ки ҳамин хел рафт? А? Ин ҳолро бина. Салому алайкум. Алайкум салом тағо. Бародар, дар ин ҷоҳо солҳои пеш як насиҳатхона буд. Ҳозир дар куҷост? Чӣ ин хел дидидидид карда истодаӣ? Қатъи рафиқам гап задаистам. Рафиқ? Дар куҷост ӯ? Ина дар барм шиштагия. Ту девонаи ин кӯча ҳастӣ? Ҳеҷ хеле гап занӣ ай? Тура дидӣ чӣ хел тарсондум, чақа парто. Хато аз ман аст ки бо ту суҳбат дорам. Ҳозир мебардорамаш. Наздик нашав. Ту назди кӣ омадӣ? Ба ёдам аст ман инҷо як бино доштам, бинои шахсии худам, ҳуҷҷатҳояш 100%. Ҳамонро ҷустуҷӯ дорам, аммо ин ҷойҳо тамоман тағйир ёфтааст. Инҷо як бино буд, ҳозир нест. Кай вайрон карда бошанд? Бисёр тағйир ёфтааст инҷо. Вақте пеш инҷо чарогоҳ буд. Як бузак доштам, дар инҷо мечарондам ӯро. Бузакам аз гушнагӣ мурд. Аз даст додӣ мегӯя, маълум аст ки бе инам. Хайр, ман инҷо як рафиқ дорам, номаш Соҳиб. Ин хел шикамаш калон, қадаш пасти бузбала, зарди нарӯй. Номаш Соҳиб асту, аммо худаш бесоҳиб. Дарбон аст дар ин ҷоҳо. Медонӣ дар куҷост? Не, ака, ман навай девонхона гирехтам. Ту нав баромадӣ, ҳа? О, шумо маро дар ҷавонӣ ҳам медидед, ҳушатон мерафт. Чунон бачаи зебо будам, ки вақте ки аз кӯча мегузаштам, духтарон чашмонашон калон калон карда маро нигоҳ мекарданд. Шумо ҳам ҷавон менамоед. Албатта ҷавон менамояму, аммо аз ту калон ҳастам. Ҳамсини акат мешавам. Хай, биё селфи мекунем, а? Селфи чи аст? Бес, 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 нигоҳ кун, нигоҳ кун, нигоҳ кун. Чӣ кор мекунед? Гум шав, гум шав. Дар ин шаҳр ҳушёр нест, ҳама девона. Вай, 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 о. Вай, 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 о. Вай, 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 о. Ман дар ҳаётам сари вақт ба кор намеравам. Уф. Вай, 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 о. Вай, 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 о. Ё худоё, вай дар даруни қафас маро чӣ хел мӯй зад, ҳоло ҳам ба худ наомадаам. Комиссар, чӣ шуд? Ки зад шуморо? Одаме ки шуморо мезанам, ман дастошро мешканам. Э, бесоҳиб, садоятро баланд накун, аз худ нарав, ҳеҷ кас назад. Уф, роҳ деравам. Комиссар, без хитаи дур нагир. Ягон кас зада ки занг бизан. Мо ҳам айдаст меячинем, чӣ кор меоя охи. Ягон ҳодиса шуд, занг бизан, ман парида меом қади группа. Ту чӣ хел одам ҳастӣ? Чӣ хел хоб меравӣ? Чӣ хел мехезӣ? Чӣ хел мехӯрӣ? Чиҳо мегӯӣ? Каллаи ғафсат аз сарат монад. Ҳеҷ кас назад маро, аз рӯи кати хоб афтидам, гум шав. Э, комиссар, чӣ хели диван буда меғалтидӣ, тари мешӣ. Тира касе сахт задагия. Бале, кати хоби мо калон аст. Ду ошиёна фаҳмидӣ? Аз болои он афтидам мегӯям, магар намефаҳмӣ ту? Роҳро кушо равам. Комиссар, ман барои шумо як калити нав сохтам. Инра бигир, суми квартира тез бида ки. Худо аз ту розӣ бошад. Фикрамро кардӣ, раҳмат, офарин. Э, комиссар, ҳамин хиттаи хел дур нагир, бародар. Кам-кам занг бизан, ягон проблема шуд. Мо бача-бачакои ҳамин маҳалла хизмата мекунем. Ҷоғрат аз сарат монад, соҳиб, ҷоғрат аз сарат монад. Э, бача, мо намемонем ки одамои маҳалла моро бизананд. Гӯш кун, комиссар, агар ҳамин кара дар сари ту як аз даст бардошт, занг бизан, ба худо як мошин одама наовардум, номи ман соҳиб нест. Хомӯш бош, гум шав, маро ба ҳолам гузор, равам, дар шонаҳоям зада наист, бе ин ҳам дард карда истодааст, девонае. Комиссар, ман шуморо дӯст медорам, шумо ба ҷои акаме не, родной акам. Соҳиб! Боби Набӣ! Зиёд гап назан, гир инҳоро аз дастам. Боби Набӣ, қишлоқ чӣ ба омадӣ? Барои даромадан ба бинои шахсии худам аз ту боз иҷозат мепурсидам. Ин мардаки хуб Боби Набӣ ном дорад, ба худо тағои очамай. Ин сағира кист? Ҳа, Боби, хел нагӯ. И комиссари игитай, иҷоранишини хонаи худтай. Комиссар, и Боби ман зурай не ки кам-кам даҳанаш безебай. Аҳамият нате, соҳиби инами хонае ки квартира мешинӣ ку, инами Боби Набиай, инами хонаро ба фикри омада тӯҳфа карда. Бисёр хуб, хуш омадед. Рӯз бахайр, рӯз бахайр. Ин одам ҳеҷ маъқулам нашуд. Боби Наби, одама намешиносӣ, хеле нагӯ охи. Ин бисёр инсони хубай. Пули ҳамин квартирара пешакӣ 3-4 моҳ метиҳам. Ба худо комиссари аҷоиб, динашав либосҳои хурӯз кати омадагӣ буд. Хурӯз мегӯӣ? Намедонам, хурӯз буд, мурғ буд, чӣ буд? Хайр, биё бардор. Рафтем. Хонаота бин чӣ хел тоза кардем. Бино безеб шудааст. Бубин, бомаш ба пуррагӣ афтидааст. Ҳеҷ аҳамият намедиҳӣ. Ҳеҷ аҳамият наметиҳӣ, мегӯя. Ба худо нав ремонтш кардам. Ҳамаи ҷоям дард мекунад. Вай, чемпион! Кани биё, гузар ба мошин шин. Рафта камтар машқ кунем. Э, оҳиста чӣ зада истодаӣ? Боз ту ҳастӣ? Боз маро масхара мекунӣ? Э, гапи зиёд назан, кори зиёд дорем. Худат медонӣ ку. Бародар, ман корубор дорам. Дишаб ба амалиёт нарафтам. Ба худо аз пушти ту маро охир аз кор пеш мекунам. Маро гузор, меравам, бас барои худо. Юнус, мисли гузашта боз туро таҳдид мекунам. Зуд ба мошин чин. Э, бародар, боз таҳдид, боз таҳдид. Чӣ ин қадар таҳдид карданро дӯст медорӣ ту, а? Уф, ба худо оқибат ман коре мекунам ки гурӯҳи дастаи сиёҳ аз чи аст ҳамаро барбод медиҳам ва ҳеҷ хабаре намемонад. Мошинатро иваз кардӣ чӣ? این بار نمیپرسم که به کجا میروی، چون که پول برق رو پرداخت کنی میروم میگویه. همین خیلی نه خانم؟ من گفتم که ولی میدونی من دیروز همه پولها رو سپاریدم. اکنون از چیز قرضدار نیستیم. ولی این قویتنسه خودمون نیست. نیست؟ هنه در آن گردش بابای محیطین است کو بسیار پیر است. کودکانش گپشو نمیگیرند. پرداخت میکنی گفت. مایلش گفتم. بیا ما جانم. نه جانم از او نیست. در حقیقت از جناب محیطین است. چه کار کنم؟ نه گفته نتوانستم. نبیره من قلبش طلایی است. آفرین ملکه خوبی ها، یک توی بیبی جانش. من تو را بسیار دوست میدارم. آه بیبی آه، چگونه فرزندها در این دنیایند. دلم به پیرمرد سوخت. رفته این را پرداخت کرده آید. رو دخترم رو، میرم. خدا کسی را فرزندی بد ندهد. تا دیدار بیبی جان. رضای خوش. حاضر میبینیم. боби ҷонам ягона, мисли чароғи хона. Боби ҷонам дароя, ҷину аҷим бароя. Э боби набие, шарте ки дар ҳамин ошонаи ман зиндагӣ кунӣ, я этаж дига бо бардор, ба ҳузур ҳамуҷа зиндагӣ кун, ҳама ҷора мебинӣ. Э додар, мисли падарат сафсата гап назан. Чаро беҳуда як ошонаи дигар созам? 250 000 масраф кунам. қаср аст. Мисли қаср ба ту хона додам. Як ҷоя инҷо зиндагӣ мекунем, чӣ мешавад? Ин хона хонаи ман аст. Э мардум ҳар чӣ фикр мекунанд, охир мегӯянд тоқа қатъи бобош чӣ кор мекунад? Чизе ки гӯянд гуфтан гиранд. Ман пуламро мебинам. Пуламро, пуламро. Биё, маро гӯш кун. Пул мисли занак аст, занак. Ин хел молида дӯстдорӣ кардан лозим. Агар намолӣ, опа, гурехта меравад аз дастат ва бечора мемонӣ. А боби наби, мо дар ин хона зиндагии шахсӣ доштем охи. Чӣ хел зиндагии шахсӣ? Зиндагии шахсиаш чист боз? Охи худат иҷа бошӣ, ман дигар иҷа чормағзак пормағзак надурорум. Чӣ хел чормағз пормағз? Ту ба ин ҷо духтарҳоро меорӣ чӣ? Мисли падарат духтарбозӣ мекунӣ ту бадбахт. Э боби наби, чормағз гуфтестам, писта неку. Мо қади ҷуро мо ҷамъ мешем, чормағз мехӯрем, кино тамошо мекунем, инам хеле коро. Каме баъд ман гирди биноро чарсада мегардам, тафтиш мекунам ҳамаашо. Шуд ягон чиз нодуруст инҷо бинам, аз гӯшат гирифта пушти дар мепортоям туро. Фаҳмидӣ абла? Фаҳмидум боби. Фаҳмида бошӣ боз хуб. Хеле ҷон, хуби сози корот нағза. Я маслиҳат карда будем ку, имшаб бояд хона меомадӣ ку. Дар хона хирсай, пага биёй намешава ҷон. Асалаки мане, ба маззаи мане, ширинаки мане. Ҳам қаддӯстам медорам ки. Не, бародар, ин хел намешавад. Набояд корро дароз кунам. Ҳозир рафта ба вай мегӯям, ки ӯро чӣ қадар дӯст медорам. Рости гап, агар ин хел накунам, дугонааш ба ман одат мекунад ва рад кунам ӯро, вай хафа мешавад. Хубаш бо ӯ гап занам. Уф. Алло, Алия? Субҳ бахайр. Аз хоб бедор кардам чӣ? Дар асл ман бо ту гап задан мехоҳам, як чизи муҳимро гуфтанам дар кор. Аҷабо, имрӯз вақт дорӣ? Бояд вохӯрем. Тамом, беҳтарин. Ин хел бошад, соати 1 бо мехӯрем. Тамом, то боздид. Инро бин, ҳатман бояд ба туру шод гӯям, ки ман туро дӯст медорам. Е духтар, вагарна туро аз даст медиҳам. Комиссара? Али, ту ошиқ ҳастӣ? Нафаҳмидам. Ту ошиқ ҳастӣ, мегӯям, ҷавоб де. Не, комиссара, ман худ бо худ гап зада истода будам. Ошиқ мошиқ нестам. Чӣ алоқа дорад? Ин ҳуҷҷат дар бари ҳуҷҷатҳои йоги чӣ кор мекунад, Али? А, шумо барои он вай кардед. Ман ин ҳуҷҷатҳои амалиёти дишаба нест, магар ман онҳоро он ҷо мондам охир. А, ту онро он ҷо мондаӣ. Ақлат дар куҷост, Али? Ту аҷибӣ. Йигит ҳам аҷиб аст. Ба ин шӯъба чӣ шудааст, ман намефаҳмам. Аслия, дар хонаи ту деги хӯрокпазӣ аст? Аз дасти дуюм харидан мехоҳам. Бе ин ҳам ту истифода набарӣ деги хӯрокпазиро. Доим аз ошхона хӯрок мехарӣ. Не, мушкиле дар ман аст. О, чӣ шуд? Ягон гапи хато гуфтам? Як чӣ пурсам, Али, дар хонаатон ягон деги зиёдатӣ надорӣ? Ба худо мехоҳам. Ана ҳамин хел, бародар, пойҳатро бардор, кашол шав. Худои меҳрубон. Ту магар хизмати ҳарбӣ накардаӣ? Кардам, кардам. Як моҳ хизмат кардам. Вале ту аз ҳамон дембелҳо ҳам золимтар. Хайр, хез, хез. Хез гӯяд касе нест. Хеста менамоӣ, гӯяд фақат фармон медиҳад. Ба ман нигоҳ кун. Ту чаро йигитро дар ин ҷангҳои қафасӣ омехта кардаӣ ва ба ман намегӯӣ, а? Ту чаро ба ман нагуфтӣ, ки туро ба бозӣ даъват карданд, а? Чанд бор гӯям, фикр кардам бозии футбол аст, намефаҳмӣ ту. Йигит бо ин хел одамҳо чӣ кор мекунад? Ҷанги дар қафас, фалон, чӣ гап худаш? Намедонам. Вале баъзан барои дастрас кардани ҳуҷҷатҳо аз ин роҳ истифода мекард. Яъне барои дастрасӣ ба дастаи сиёҳ. Барои ҳамин бо Шавкат во мехӯрдааст. Маълумот ҷамъ мекардааст. Барои Шавкат ҷанг мекарда ва ба ӯ пул ба даст меовардааст. Офарин, чемпион. Бубин, ба сарат оксиген даромад, чӣ хел кор кард. Зуд бош. Акнун шушӯятро аз оксиген пур мекунем. Худоё, исте, як камакак гап занем. Суҳбати гарм доштем. Дигар кор надорем, фақат дав мегӯӣ. Зуд бош, бародар, зуд. Давиданро сар кун. 1, 2, 3, рафтем. Биё, духтарак, чӣ мехоҳӣ? Вай, ман ба тамошои расмҳо омадам. Аммо худатро танҳо даронда мумкин нест, бояд ҳамроҳи падару модар бошӣ. Падару модар? Дорам, албатта дорам. Бубин, ана онҷо, ана он. Модар, модар, маро бубин, инҷоям. Модар, як бор бин чӣ мешавад. Санъатро дӯст медорад. Агар расмро бубинад, дунёро фаромӯш мекунад. Ман равам. Кани чемпион, рафтем, рафтем, рафтем. Зуд бош, зуд бош, зуд бош. Кофист, ман хаста шудам. Анин о барои ту. Ана бигир, инро чемпион ҳалол кардӣ. Раҳмат, лутф кард. Neredesin birader? Бекас буд, ки буд, Йигитро кушта буд ку? Вай одами обее аст. Ӯро дасти сиёҳ кушт. Йигит вақте ки рафт, ба ман амр кард, ки то омаданаш худамро фош накунам. Мисле ки мурданашро медонист. Пас маълум шуд, пай бурданд. Ту ин хел чизҳоро фикр накун. Ту коратро хуб кун. Нақши полисро хуб биомӯз. Қасди бародаратро якҷо мегирем. Чаро ту ин қадар ин корро ҷиддӣ гирифтаӣ? Гӯш кун. Ту Йигит чакмак ҳастӣ, тамом. Қасди бародаратро мегирӣ. Ман бошам дар канорат мешавам. Ҳамин қадар. Ту ин хел чизҳоро фикр накун. Бигир инро. Ин дафъа хуб нигаҳдор. Боз гум накунӣ, сохтанаш осон нест. Гум кунам ҳам чӣ мешавад? Зер кунам ҳам намеоӣ. Зуд бош, зуд. Бахайр аст, хонумча? Киро дидан мехостӣ? Аслан шуморо дидан мехостам. Шумо мудири инҷо ҳастед? Бале, ин утоқи кории ман аст. Ин хел бошад, хато накардам. Расмҳо бисёр зебоянд. Табрик мекунам. Ҳамааш асарҳои хуб ҳастанд. Расмҳоро мо тасвир накардаем, ширинча. Мо меовезонем. Вақти фурӯш фоидае ба даст орем, маблағашро ба дигар ширкатҳои хайриявӣ мегузаронем. Ин хел бошад, дубора табрик мекунам. Агар пул медоштам, ман ҳам мехаридам, вале бибиям каме мумсик аст, наметавонам. Ташаккури зиёд, ширинак. Агар хоҳӣ, рафта расмҳоро тамошо кун. Ман аз шумо вай пурсиданӣ будам, аммо чӣ хел пурсам намедонам. Аз ҳама хубаш рӯи рост мепурсам. Шумо духтурро мешиносед магар? Духтур? Чӣ? Кадом духтур? Яъне аз даруни қафас фирор кард, аз пасаш полис буд. Аз дасти он паҳлавони Рим безарар раҳо ёфт. Ин вай аст, касе ки ман бо ӯ ҷангидам. Ин хел бошад, дар Лунапарк кӣ буд? Чаро мисли касе дигар рафтор дошт? Ту рост бигӯӣ, рафту каси дигаре ба ҷояш омад. Кӣ? Чаро ба ҷояш гузарад? Ҳоло мебинем. Инҳоро ба хотири он гуфта истодаӣ, ки беҳунарии худро пӯшонӣ, ё дар ҳақиқат гуфтаҳои ту рост бошад? Мебинем. Ту он Шавкат гуфтани одамро барои ман пайдо кун. Ёфта ба инҷо биёр. Салом, ҷаноби духтур, шуморо ёд кардем. Не, ҳамаш хуб аст. Як мушкилии хурдакак буд. Пагоҳ ҳал мешавад. Рӯзҳои хуш. Шояд номи дигаре дошта бошад. Шояд дар ҳақиқат духтур набошад. Чӣ хеле ки гуфтам, духтур гуфтаниро намешиносам. Духтурҳои шиносам ҳаст, аммо ба ин масъала алоқамандӣ надорад. Нашинохтанатон чизи оддист, чунки бо ҳама во намехӯрдааст. Шояд ягон шиноси шумо аст, шояд ба хотир меоред. Аммо бас кун, духтур мухтур нест. Асабӣ шудед магар? Ё аз ӯ бисёр метарсед, ё медонеду гуфта намехоҳед. Ба ман чӣ кор дорем? Муҳофиз! Муҳофиз, ба ин ҷо лутфан! Маро аз ин ҷо рондан метавонед, вале доманатонро ман раҳо намекунам. Маро фаҳмидед, аз пасатон мешавам. Ин кӯдакро бароред аз ин ҷо. Биё, духтарак, кани баро, зуд, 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 баро. Салом, ҳамкор. Алек намегирад. Салом. Чӣ шуд амалиёт дирӯз, чӣ хел гузашт? Ба инҳо чӣ шуд бошад? Э, бародар, кани ба ман бигӯ дирӯз амалиёт чӣ хел гузашт, ба куҷо меравӣ? Кори имрӯзамон душвор ҳарчӣ бошад. Ин чӣ гап худаш ҳеҷ намефаҳмам. Инро бин, ҳама серкор шуданд. Салом, акай Маҳмад, чӣ хел ҳастӣ? Кору бор чӣ хел? Намебинӣ, ҳамаи мо ба кору бори худ овора ҳастем. Али, ту чӣ хел ҳастӣ? Хуб, бад не. Чӣ шуд ба шумо? Мисле ки ба шӯъба бомба афтода бошад. Касе хурсанд нест? Шӯхӣ мекунӣ? Акай Маҳмад, ман ин ҳисоботҳоро мебарам. Ин Шавкат гуфтани одамро расмҳояшро ба ҳама шӯъбаҳо равон кардам. Ба комиссар Аслия гӯед. Майлаша, майлаша. Акай Маҳмад, ягон мушкилӣ ҳаст? Мисле ки ҳама дигар хел рафтор доранд. Биншин, кане биншин. Гӯш кун. Ту медонӣ ки ман ҳамаи гапро дар рӯи одам мегӯям. Дина шаб кори нодуруст кардӣ. Яъне ба мо не, ба Аслия хатои бузург кардӣ, ӯро танҳо гузоштӣ. Бе ин ҳам амалиёти хуб анҷом наёфт. Мо як тараф, аммо ба Аслия айб шуд, айб. Аз ин ҳам гап шунидем. Ту чаро дурӯғ гуфтӣ? Падару модарат дар куҷоянд? Уф, сарде. Ман худам меравам. Ҳа, дониста бош, падари ман полис аст. Ҳамаатро як ба як нобуд мекунад, фаҳмидӣ? Фаҳмидам. Бешар, беҳаё. Ҳа, аниқ медонаду не ки намегӯяд. Ман ин корро ин ҷо ҳал накунам, номамро иваз мекунам. Мебинем шуморо, мебинем. Часпидааст, раҳоям намекунад. Аҳ, йигит, ишқам, намешунавад маро. Худоё, вай боз пайдо шуд. Ишқам, ишқам. О, таъиноти махсус. Салом, таъиноти махсус. Дар дилам он ҷои шумост. Мо ҳам аз таъиноти махсус ҳастем. Омада меравем. Шумо номуси мо ҳастед. Йигит, ишқам, куҷо шудӣ? Neredesin birader? Йигит? Аслия? Ту ҳастӣ? Тарсидам ба худо ки. Чӣ гап ҳаст? Чӣ кор карда истодаӣ? Ман коре намекунам, аҷиб менамоям магар? Беҳудагӯӣ накун. Чӣ гуфтанамро хуб медонӣ. Амалиёти шаби гузаштаро мегӯям. Амалиёти дишабаро мегӯӣ ту? Зиқ нашав, Аслия. Як амалиёт меояду дигараш меояд. Дафъаи дигар медорем одамҳоро. Боз масъалаи гурӯҳи дасти сиёҳ, а? Як маълумот гирифтӣ, давида парида рафтӣ. Ба амалиёт ҳам наомадӣ. Не, тамоман ин хел нест, ҷонам, Аслия. Як лаҳза чаро маро гӯш намекунӣ? Вай, дар амалиёт набудам. Не, росташ ба дигар амалиёт рафта будам, вагарна туро танҳо намегузоштам ман. Дигар амалиёт, а? Бо гурӯҳи дасти сиёҳ. Э, Аслия, маро гӯш кун, як лаҳза сабр кун. Чӣ хел гурӯҳ? Кадом дастаи сиёҳ? Тамоман дигар амалиёт баромад. Ба он амалиёт рафтем. Худат медонӣ ку дар ин хел ҳолатҳо парида меравӣ, яъне таъҷилия аст охир. Дурӯғ гуфта наметавонӣ ту. Ту дар ҳақиқат бозингари бад ҳастӣ, медонӣ инро? Бале, яъне актёри бад ҳастам. Ҳамин хел ҳастам. Аҷиб гуфтӣ. Ман ҳамин хел гуфтӣ. Вақтҳои охир ту аҷиб менамоӣ. Аҷиб менамоям ман? Бале. Барои ман ягон гап дорӣ? Бале, бале, дорам, Аслия. Вай он шаби намоиши либосҳо, вақте ки аз боло худро партофтам, симҳо канда шуд, ҳамаи симҳо сӯхт, ман сӯхтам, тамом сӯхтам, бовар кун. Чӣ хел гӯям? Яъне ки печини аз орди сафед аст ку, дар дастат биқапӣ хоку чанг мешавад, хоки сабсафед мешавад. Дар филмҳо ҳаст, яъне дар асл бетартибӣ аст. Он бетартибӣ ба ту даст намерасонад, яъне ҳам хоколуд мешавад, вале дар асл нигоҳ кунӣ хоки сафед нест, як хаёли сабсафед аст. Яъне хаёлҳои сабсафед ба ҳама маълум аст ки чунин хаёлҳо вуҷуд доранд. Барои ҳамин мегӯям зиндагӣ пури хаёл аст. Дар болои сарат ситорагон тоб мехӯранд. Як нигоҳ мекунӣ дар Марс ҳастӣ, боз мебинӣ ки дар Нептун ҳастӣ. Йигит, ту чӣ мегӯӣ намефаҳмам. Орд, хаёл, фалон, пичин. Яъне вай, дар бораи амалиёт гуфта истодам. Дар бораи амалиёт. Хеле вақт гуфтанӣ будам, аммо тақдир набудааст. Ҳамин. Як лаҳза. Печини орди сафед фалон гуфта истодаӣ. Ту дар бораи амалиёти нони сафед гуфта истодаӣ? Бале, албатта ҷон. Номаш амалиёти нони сафед аст. Бале, бале. Сарам пур аз фикру хаёл аст, дертар ба сарам омад. Маълумоташ нав омада буд, ба ту гуфтанӣ будам, аммо фурсат нашуд. Ин дар ҳақиқат хабари хуш аст, медонӣ? Агар ин хабар дуруст бошад, туро мебахшам. Аз ростӣ, агар ин қадар хурсанд шуданатро медонистам, пештар мегуфтам. Чаро нагӯям охир? Девонаи ту, ин барои ман бисёр муҳим аст. Аз ҳама кори душвор ин буд. Ин хел бошад, ман ҳамаро ба маҷлис даъват мекунам. Намоишро ту мекунӣ. Ман? Бале. Баъд аз 10 дақиқа дар толори калони маҷлисгоҳ. Ин дафъа наоӣ, саратро мекафонам. Ин хел намекардӣ ҳам мешуд. Ҳамаро кош даъват намекардӣ. Дастамро қапид. Дасташ мулоим будааст. Ман дар бораи нони сафед чизе намедонам. Хуб, аз куҷо ин маълумотро гирифтааст? Намедонам. Ҳарчи гуфтан гирифт. Трансформатор, барқ гуфт. Ӯ як қатор хабаркаш дорад. Ҳатто якто трансформатор гирифта буд, аммо барқро нашунидам. Бошад, ака, аз куҷое гирифта бошад фарқ надорад. Муҳим одамҳоро ин бор ҳам аз даст надиҳем. Бори гузашта бо як қопча хока дидем онҳоро. Дигар бора дидан намехоҳам. Ӯ чӣ медониста бошад, аҷаб? Йигит, хуш омадед. Хуш бошед. Рафиқон, комиссар Йигит маълумотҳои муҳиме дастрас кардааст. Ҳозир ба мо мефаҳмонад. Амалиёти нони сафедро ҳамаатон медонед. Обрӯи шӯъбаи ташкилотӣ шудааст. Биё. Салом, рафиқон. Бале, комиссар Аслия хуб қайд кард. Амалиёти нони сафед муҳим аст. Чаро муҳим аст? Чунки нони сафед дар зиндагии мо муҳим аст ва шикамамон сер мешавад. Неъмат аст, яъне нон ҷони одам аст. Вақте дар замин мебинем, гирифта мебусем, канор мегузорем, зеро гуноҳи азим аст. Аблаҳон онро низ масхара карданд. Кӯрнамак ҳастанд. Бале, бале, акай Маҳмад, ҳамин хел аст. Ин одамҳо ношукранд. Як замоне буд барои ним пора нон дар навбат истоданд, ҳоло вайро гирифта дар партоҳо мепартоянд. Амалиёт ҳамин аст? Не, ман сарам тоб хӯрд ногаҳон. Не, не, амалиёти нони сафед, бале, амалиёти амалиётҳоро аралаш кардам. Нони заҳролуд, яъне? Бале, заҳролуд. Нон заҳролуд шавад, чӣ мешавад? Нон заҳролуд шавад, ҳаётамон заҳролуд мешавад. Охир зеби дастархонамон аст. Нон бувад чу ҷони одам, қуввату дармони одам. Шуд, яъне мо ин одамҳоро чӣ хел дастгир мекунем? Бори гузашта хабардор шуданд, гурехтанд ва ҳамаро хоколуд карданд. На одамҳоро ёфтем, на далеле пайдо кардем. Ин бор ҳам фикр мекунам, ки мисли гузашта мекунанд. Ба худо, ба фикри ман ҳам ин беномусҳо ҳамин хел мекунанд. Комиссар Аслия, бале, ҳамин хел мекунанд, чунки бешараф, беномус ҳастанд, такрор мекунанд, беақл ҳастанд ин одамҳо. Зиёд гуфтам, чӣ бало? Яъне комиссарам, шумо мегӯед боз ҳамон маконро истифода мебаранд? Шояд ҳамин хел аст, Али. Ҳамон маконро истифода мебаранд. Чаро истифода накунанд? Шумо медонед, он одамҳо на номус ва на нангу ор доранд. Ба фикри ман боз ҳамон маконро истифода мебаранд. Албатта ҳамин хел аст. Ин хел бошад, ба онҳо хабар нарасида бояд зуд аз пайи ин амалиёт шавем, вагарна онҳо муш доранд, мушҳо бошад гӯш. Бале, муши зиёд аст. Онҳо чӣ хел нон мепазанд, бо ин мушҳо мардумро заҳролуд мекунанд беномусҳо. Шояд ҳамин хел аст, акай Маҳмад. Ҳамин хел. Ба фикри ман зуд аз пайи ин шуданамон лозим. Ҳуҷум бояд кунем. Шуд, имшаб ба амалиёт мебароем. Ман сардор Аднонро мепурсам. Йигит, ту бо Али даромадгоҳи маконро назорат мекунӣ. Чизе ки дидед ба мо мерасонед. Мо бошем дар даромадгоҳи дигар меистем. Маконро мо назорат мекунем, ҳамин хел? Бале, сахтат расид чӣ? Агар бо мо будан хоҳӣ, гуфтаамро бикун. Чаро намекардам, вале мекунам, комиссар Аслия. Чӣ шуд, Али? Ин хел бошад, аҷала кунем. Рафтем, рафиқон. Ба пеш, бародар. Куҷо меравем? Ба хайр аст, бародар, чӣ шуд? Ягон гап аст? Ман саросима ҳастам. Ту ҳоло ҳам дилгир нашудӣ? Ин чӣ аст? Як дурӯғ, ду дурӯғ, се дурӯғ хубу, лекин то куҷо меравӣ? Бибиҷон, вақте барои пардохти пули барқ рафтанам дар роҳ намоиши расморо дидам. Тамошо кунам. Ҳоло ҳам дурӯғ гуфта истодаӣ. Ҳоло ҳам ба ман дурӯғ гуфта истодаӣ. Ман аз паси ту нарафтам, фикр мекунӣ, а? Пули барқ, пули об, маро фиреб мекунӣ, фиреб. Дигар ба ту бовар намекунам. Хайф буд, биби. Маро таъқиб кардӣ, яъне? Бале. Ба ман боварӣ надорӣ? На, бовар намекунам. Ман ба ту чанд бор ҳикояти чӯпони дурӯғгӯйро нақл кардам. Гӯш кун, Амина. Охирон бор агар як бори дигар ба ман дурӯғ гӯӣ, дониста бош ки ман туро, яъне ҳатман ягон кор мекунам ба ту. Ман як азалияро хабар гирам. Инҷо биё, рост ба хона, хонумча. Имрӯз гунаҳкорӣ. Боядро аз хона ба берун намегузорӣ. Рогарҷон, иҷозат намедиҳад. Ҳоло ҳам забондарозӣ мекунад, ҷавоб мегардонад доим. Ягон сухани дурӯғ ва фанду фиреб намехоҳам аз ту, фаҳмидӣ, фи соҳиб? Коратро хуб иҷро мекунӣ, саҳар барвақт соати 6 аз хобат хеста ба кор меравӣ. Э боби наби, чӣ гуфтест? Ман ба худо соати 6 намехезам, ман ба тира хурусум. Инчунин дар дастат як дафтар мегирӣ. Моҳона пули иҷораҳоро он ҷо менависӣ. Ман мебинам баъд. Ҳай, тоба кардум, мада боварӣ надорӣ. Бесоҳиб, ту одами боваринок нестӣ. Хай, майлиш. Инчунин ба хона арӯс овардан қатъиян ман аст, хусусан шабона. Бобиҷон, ман дар хели корҳои паст даст намезанам. Наход мада бовар накунӣ. Инро бин. Биноро мисли гул ба ту тоза додам. Ин ҷойро бубин, ба чӣ ҳол овардӣ ту? Ҳама чиркин, рӯд сиёҳ, безоеба. Ин ҷоро бубин. Тор тортанак ҳама ҷо. Охи бобиҷон, тортанак ба баракат ай. Пашҳоро мехӯра ку? Пашшаҳоро мехӯранд гуфта дар хона нигоҳубин мекунем, а? Меган ки тори тортанак фоида дорад, хонаро эхӯша кам мекунад. Эхо пехоро ман намефаҳмам. Ман туро ба роҳ медарорам. Ба роҳ медарорам ҳатман. Боби наби, ҳамин хонаро ман ҳар рӯз тоза мекунам. Ман намехӯрам ку ҳамин хонаи тура. Ман нафасатро мебурам, воздухатро маҳкам мекунам. Бале, ҳозир мегӯям. Алия? Али? Чӣ хел ҳастӣ? Бисёр мунтазир накардам. Не, не, вай, ман то омадани ту бо як пешхизмат шинос шудам. Мактаби хӯрокпазӣ доштааст, якҷоя меравем. Пешхизмат? Аҳа. Якҷоя ба курси хӯрокпазӣ? Суроғаатро навиштам, ҷонам. Бисёр хуб аст. Ташаккури зиёд. А, ин духтар аст. Тамом, ҷонам, якҷоя меравем. Яъне ман ин хел курсҳоро дӯст медорам. Э, ту чӣ менӯшӣ? Ман ягон чизи сахт нӯшам, мегӯям. Қаҳваи сиёҳ? Мешавад, фарқ надорад. Хайр, ба ман чӣ гуфтанӣ будӣ, а? Дар бораи Мерве, ҳа? Дар асл бале, дар бораи Мерве, аммо дар асл ман дар бораи ҳиссиёти худам ба ту гуфтан мехоҳам. Яъне чӣ ҳис мекунам ба ту мехоҳам нақл кунам, чунки дигар инро дар дилам нигоҳ дошта наметавонам. О, бӯи хуш меояд. Медонам, ин каме аҷиб аст, аммо акнун ман бояд ҳамашро ба ту гӯям, Алия. Мерве? Чӣ хеле? Чӣ хел, азизам, хуб ҳастӣ? Чӣ хел ҳастӣ, Али? Хубам, Мерве, ту? Вай, сюрприз кунам гуфтам. Ӯро ман даъват кардам. Бисёр хуб, яъне ташаккури зиёд. Акнун чизе ки гуфтанӣ будӣ ба ӯ мегӯӣ? Албатта. Барои туро маҷбуран оварданамон бахшиш мепурсам. Шумо ки ҳастед? Барои кӣ кор мекунед? Туро пеш аз он ки полис дастгир кунад мо ёфтем. Кофӣ нест? Чӣ мехоҳед аз ман? Чӣ дард доред? Дишаб моҷарои бадеро паси сар кардед. Хаста набошед. Маро бо диққат гӯш кун. Танҳо як чизи оддӣ аз ту мепурсам. Ин комиссар Йигит Чакмак ин муҳорибаҳоро ба хотири ҳавову ҳавасаш намекунад. Маълум аст, ки барои ту меҷангад. Пас ё байни шумо дӯстии қавӣ аст, ё шумо ягон нақшаи дигар доред. Дар гурӯҳи мо як қоида ҳаст. Забони дарозшударо кӯтоҳ мекунем. Бо ки чӣ доду гирифт дорем, кори шумо набошад. Хайр, ӯро намефурӯшӣ. Бисёр хуб. Вале ӯ туро фурӯхт. Ба назди дарат полисҳоро равон кард. Табарро ба санг задӣ, шогирд. Комиссар Йигит ҳам бо мо буд. Ҳамла дар ҳоле буд, ки ӯ дар қафас меҷангид. Гап зангунг дар рӯзномаву маҷаллаҳо. Вақте ки дар қафас комиссари машҳур меҷангид, полис ворид шуд, бо чашмона дидӣ. Фикр мекунӣ ҳама чизро медонӣ, вале чизеро намедонӣ. Туро фиреб доданд, вале хабар надорӣ. Одаме ки ту омода кардӣ, дирӯз ба ҷои кораш бемушкилӣ ба роҳат рафт. Ҳатто шояд барои хабаркашиаш мукофотпулӣ ҳам гирифта бошад. Шумо бояд маро дуруст фаҳмед, акаи Шавкат. Ман бояд ба як амалиёт равам ин шом, инро медонед? Аҷабо, бозиро ба шоми дигар гузаронем намешавад, акаи Шавкат? Мешавад, а? Бо комиссар дар иртибот шав. Бо ӯ мулоқот омода кун. Баъдан корашро тамом кун. Ман бошам туро бо шеф шинос мекунам, бо духтур. Аз чойи марал ҳаловат бубар. Fena işlere dolandım sanki hiç dert yokmuş gibi. Battık madem en dibine, fark etmez mevzu bende. Elimde silah, belimde rozet, tam daldım mevzu içine. Ama artık daraldım be. Neredesin birader tepeme çökmeden? Çok acayip tipler, ipler inceldi iyice. Neredesin birader tepeme çökmeden? Çok acayip tipler, ipler inceldi iyice. Neredesin birader? Fena işlere dolandım sanki hiç dert yokmuş gibi. Battık madem en dibine, fark etmez mevzu bende. Elimde silah, belimde rozet, tam daldım mevzu içine. Ama artık daraldım be. Neredesin birader tepeme çökmeden? Çok acayip tipler, ipler inceldi iyice. Neredesin birader tepeme çökmeden? Çok acayip tipler, ipler inceldi iyice. Neredesin birader? Neredesin birader?